сехонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав ки баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест дар 92-юм микрорайон ҷойгир мебошад. пушти тарабхонаи Райҳона ҳозир суроғашро нишон медиҳем. аз ин тараф эстакадаи 82-юм микрорайон, дар ин ҷо мағозаи Вална, аз ин тараф 112-ум микрорайону ва аз ин тараф бошад худи тарабхонаи Райҳона, хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат, худи бинои истиқоматӣ аз 17 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар 7-ум ошонаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, инҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, 1-ум 2-юм ҳуҷра, 3-юм ҳуҷраи истиқоматӣ. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. худи хона се хонага мебошад. аниқтараш се хонага кардагианд бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошона иборат мебошад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. ноҳияи Сино, пушти тарабхонаи Райҳона, ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад 900 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.